меҳрангез абдуллоева як аз иштирокчии олимпиадаи байналмилалӣ мебошад ки мақоми сеюмро касб намудааст. қаҳрамони гузориши мо мегӯяд ки ин аввалин иштироки ӯ дар олимпиадаи байналмилалӣ аст. олимпиадаи байналмилалӣ ки дар амрико баргузор шуд аз фанҳои табиатшиносӣ, физика ва астрономия мебошад. меҳрангез дар ин олимпиада аз фанни физика ва астрономия иштирок карда сазовари мақоми ифтихорӣ гардид. ман дар якбори аввал соли 2022 дар олимпиадаи физика астрономия ки дар шаҳри Техас гузашт, дар он иштирок кардам. Дар он ҷо беш аз 300 нафар иштирокчиён буданд аз тамоми давлат ва ман ҷои сеюмро дар он ҷо гирифтам. тести буд, саволу ҷавоб тести буд. имрӯз ғолибони олимпиадаи байналмилалиро дар назди хоқи суғдиён, сардори раиси маорифи вилоят Осим Каримзода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода истиқбол намуданд. бино ба иттилои директори литсей барои хонандагони болояқат дар шаҳри Хуҷанд Сурайё Негматова, олимпиада аз санаҳои 8 то 16 январ дар осорхонаи илмӣ ва фановарии шаҳри Хьюстони иёлоти Техаси Штатҳои Муттаҳидаи Амрико дуюмин олимпиадаи байналмилалӣ фаннӣ бо номи Коперникус баргузор гардид. дар олимпиадаи мазкур беш аз 2000 довталаб аз 50 кишвари олам иштирок намуданд. се хонандагони литсей боз ҳам дар кишвари амрико дар шаҳри Стаффорди штати Техас дар олимпиада аз фанни биология иштирок карданд ва ба миқдори $220,000 амрикоӣ грант ба даст оварданд ки хонандагон 4 сол ҳаққи таҳсил доранд, ройгон метавонанд баъди хатми муассиса дар кишвари амрико рафта таҳсил кунанд. дар натиҷа хонандагони литсей 1 медали нуқра, 5 медали бринҷӣ ва ҷоми dastaверо аз фанни физика ба даст оварданд. Фаррухи Шералӣ, хонандаи синфи 8, ҷои дуюм аз фанни табиатшиносӣ. Ботурхоҷаев Ардоширхоҷа, хонандаи синфи 11, ҷои сеюм аз фанни физика ва астрономия. Муқумов Шараф, хонандаи синфи 8, ҷои сеюм аз фанни табиатшиносӣ. Маъмуров Акрамхоҷа, хонандаи синфи 8, ҷои сеюм аз фанни табиатшиносӣ гардиданд. инчунин хонандагони литсей тариқи даставӣ дар озмун аз фанни физика фаъолона иштирок намуда ҷоми озмунро ба даст оварда ғолиби мутлақи гурӯҳӣ аз фанни физика гардиданд. аслан моро ба ин олимпиада муаллими мо, муаллими фании мо мистер Суруш моро ба олимпиада тайёр карданд ва мо тақрибан 3 моҳ тайёр дидем ки то ба он ки ба амрико рафта ҷойҳои намоёнро ишғол кунем. ғолибонро бо медал, диплом, ҷом ва тӯҳфаи хотиравӣ қадrdонӣ карданд. танҳо дар 5 моҳи охир хонандагони ин боргоҳи маърифат дар 8 олимпиадаҳои фаннӣ сатҳи ҷаҳонӣ дар кишварҳои Амрико, Туркия, Таиланд, Бразилия, Англия, Фаронса, Русия ва Чин иштирок намуда 173 медал ба даст оварданд. омӯзиш дар муассисаи мазкур пурра бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. гузориши Насиб Ҷонабоев ва Аъзам Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.